$680 сари 1 метри квадратӣ дар беҳтарин минтақа назди цирк Айкатлаванам нархаш арзонтара. Аз ин тараф цирк, дар ин ҷо театри ҷавонон ва аз ин тараф Султони Кабир. хонаи фурӯшии имрӯзамон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. дар ҳамин блок дӯстони азиз, сохмон айни замон идома дорад. Сохмон дар 14 мошина қарор дорад. хонаи фурӯшимон дар 16 мошинаш мебошаду бино бояд бинои 18 этажа шавад. тирезаҳояш дӯстони азиз дар мана ҳамин тараф мебошад. тирезаҳояш тарафи роҳи калонро нигоҳ мекунад. се хонага мебошад дӯстони азиз. планировкаи хонаро дар рӯи экран мондаем, марҳамат тамошо кунед. 114,6 метри квадратӣ хонаи калон дар минтақаи беҳтарин. ин бино хубияш дар он аст ки дар назди роҳи калон ҷойгир мебошад. марҳамат, рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 5555 мебошад. ватсап доранд аз номи канали Dom TJ. барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. варианти беҳтаринро бо нархи арзон аз даст натиҳед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ки телеграм муроҷиат кунед. ҳатман фаромӯш накунед ба канали Dom TJ обуна шавед ва дар комментария фикрҳои худатонро оиди ин хона нависед. меарзад ё не? то боздид барори кор. худо нигаҳбон.